сабаби дарунравии кӯдаки шумо ин истеъмоли оби ноҷӯшонида мебошад. тез тез ба бемории дарунрав гирифтор шудани кӯдак метавонад ба қадпастӣ ва камвазнӣ оварда расонад. онҳо аз мактаб қафо мемонанду дониш намегиранд. аз ин пас оберо ки ба кӯдакон медиҳед бояд ҷӯшонед. ҳавлиятонро тоза нигоҳ доред. кӯдакони майда бояд дар ҷойҳои махсус бозӣ кунанд. агар ба қоидаҳои тозагӣ ва беҳдоштӣ риоя кунӣ ва оби ҷӯшонидашударо истеъмол намоӣ, аз бемориҳо худро эмин медорӣ, солим мешавӣ ва аз дарсҳо қафо намемонӣ. донаву боақл ба воя мерасӣ. фаҳмидам духтур, ташаккур. раҳмат барои маслиҳатҳои муфид. аз ҳамин рӯз ба онҳо риоя мекунем. кӯдаки доно гарави зиндагии бо муваффақият аст.